нилуфар дар ҳама давлатҳои дунё буд, вале мо надоштем. ҳамеша мехостем ки дошта бошем. бале дар дубай буд, дар туркия ҳам буд, дар амрико ҳам дида будам. орзу акнун дар тоҷикистон. Варзоб Ривера, аввалин маҷмӯаи таунхаусҳо дар Тоҷикистон. боду ҳавои тоза, соҳили дарёи Варзоб, байни кӯҳсорони сабз. 38 километр роҳ аз Душанбе, 25 дақиқа роҳ то пойтахт. таунхаусҳои 2 ва 3 ошёна бо тамоми шароит муҷаҳҳаз. на таъмир мекунӣ, на рангубор медароиву шоҳона зиндагӣ мекунӣ. шаҳрак ҳамагӣ 64 таунхаус дорад. касе ки мехарад хуш ба ҳолаш. дар масъалаи бехатарӣ назорати 24/7 таъмин аст. ҳама нозукиҳо барои зиндагии роҳатбахш. масоати таунхаусҳои 2 ошёна 150 ва 3 ошёна 288 метри мураббаъ. паркинги умумӣ дорад ва боз дар ҳавли ҳар кас ҷой барои 2 мошин. Варзоб Ривера, фурсати зебо зистан бо Себистон.